Як дуо битен ҳам мардуми мусулмон дар ҳамин ғарибӣ. Ака, ин мардуме ки дар инҷа ҳастанд, агар фиро доранд, Худои таоло умршон дароз кунад, рӯзи нек ҳам орзуе ки доранд, садовор бигаранд. Ина шербачаҳои тоҷик, саломат бошед, идотон муборак шава. Ида хона би ош шава, оши навор. Беҳтарин хайр, иншоаллоҳ, ҳама хайр беҳтарин аст. Боз дар ин рӯз ҳар касро муяссар намегардад, ки боз хайр кунад. Мебинем, бародаро, албатта, оши наҳоро ба пуррагӣ чор деки аст, ҳамаро даст. Дар ин ҷо боз гуфтанд, ки оши наҳор додааст. Мерам ба навор гифта ва пешкаши шумо мекунем, ки бародарон чор дек мондан, ба хотири ини қурбон хайр карда истоданд. Чӣ хел ки шумо дида истодаед, дар ин ҷо ба ғайр аз мо боз аз каналҳои худи Россия имрӯз омада дар назди ин масҷид ба навор гирифта истодаанд ва моам имрӯз бо ҳамроҳи Садои Умед аз момент истифода бурда, омада дар ин ҷо наворбардорӣ кесам, наворбардорӣ кардаистем ба хотири беҳбудӣ, ба хотири баъзе аз бародароне, ки дар ғарибиам, дар корам ва наметавонанд омад ва мехоҳанд, ки ҳатто бубинанд ин намози беҳтарини рӯзи идро. Ба ҳамин хотир мо ба навор гирифта истем. Ина бародар, селфи. Саломат бошед, Худованд намоза қабул кунад. Видео кардем. Ина, бародарини азиз, дар инҷо Я реклама мегум, мойки шаҳр биё. Ҳам мойка реклама, бо чӣ бугум та? Ҳеч набо хӯй. Тамом. Ин мойка пӯшидагай. Бачко ка. Ина мойка. Зато хушу мешувам. Ина дар байни 5 минут мошина шуштем. 15 минут шид, ман запись кардастам, ака. Панҷ реклама.